хонаи фурӯшӣ дар 33-ум микрорайон. Духонага мебошад бо масоҳати 45x7 метри квадратӣ дар 10-уми ошонаи бинои навастунка. Худи бино аз 10 ошона иборат аст. Техпаспорт дорад. Хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Нархи хона бошад 489 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Марҳаман навормона шуруъ мекунем. Дар ин ҷо ҳоҷатхона бо ҳаммом, якум, дуюм ҳуҷраи истихоматӣ, ин бошад ошхона. Аз ҳоҷатхона бо ҳаммом шуруъ мекунем. Якум ҳуҷраи истихоматӣ, трезои хона тарафи дори бинои нигоҳ мекунад. хона дар 33-ум микрорайон ҷойгир аст. Минтақаи беҳтарин, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ин бошад дуюм ҳуҷраи истихоматӣ ва ин бошад ошхона. витишка ҳаст бо барқ ва оби доимиям ҳамин мебошад. ба ҳамин аввал мо ба анҷом расад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.